تو akıbdaki xonandagон дуюм рейтинга тамом карда ба вай баромадан ба таҳтил баромадан. Ин таҳтил аз 1 январ то 31 январ давом дод. Мана имрӯз 2 феврал мо аллакай ба хондан шурӯъ кардем. Хонандагон вақте ки пеш аз таҳтил баромадан мо ба онҳо адабиётҳои бадии рӯйхаташа додем. ҳар якта синиф рӯйхатҳои худаш ҳар якта синиф роҳбари синиф ба синфаш ҳамон рӯйхатҳои адабиётҳои дод ки хонандагон бекор намонану дар вақти таътил китобҳои бадӣ хонанд. Акун мактаби мо 2 забона аст, ҳам забони ӯзбекӣ, ҳам забони тоҷикӣ. Мо ба онҳо гуфтем фарқ надорад вай китоби бадӣ ба забони тоҷикӣ, ба забони русӣ, ба забони ӯзбекӣ фарқ надорад. Шумо интихоб карда бояд хонед, сурати хонишатона ба роҳ монед, настар хонед.